ҷавоне баъд аз марг дубора зинда шуд ва аз тобути худ бархест. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки моро дар шабакаи Кӯрбони умр тамошо мекунед. Дар сомонаҳои иҷтимоӣ як наворе паҳн гардида буд, ки як ҷавон мурду дубора зинда шуд, чашмашро боз кард ва аз тобут бедор шуда хест. Хуб, ана ҳамон навор, ҳамин наворе ки айни ҳол дида истодаем. Ин навор дар сомонаҳои иҷтимоӣ хеле паҳн шуда буд. дар асл дар ин ҷо навори сабти филм карда истодаанд. барои ҳамин ба ин суханҳо бовар накунед. баъдан дӯстони азиз, ҳар кадомене ки реклама мавқӯъ нест, марҳамат наворро тамошо накунед. Аммо мо реклама харидорӣ кардем ва дар наворҳои худ рекламаро ҳатман мегузорем. хуб, пас аз реклама боз суҳбати худро идома медиҳем. барои тамоми духтарҳо ва занҳои хонашин, акнун фурсати он фаро расид, ки шумо дар хона нишаста бо тариқи онлайн дар ширкати Фаберли кор карда маоши хуб ба даст боред. барои ин чӣ кор мекунед? ба рақамҳои дар рӯи экран буда танҳо WhatsApp доранд, ба WhatsApp нависед, маълумоти бештарро ин апамон бар шумо мефаҳмонад. хуб, дӯстони азиз, баъзе қиссаҳо ҳаст, баъзе наворҳо ҳаст ва баъзе воқеаҳое ҳаст, ки мегӯянд як нафаре дар ҳолати марг буд, ё ин ки як нафаре мурду зинда шуд ва ҳамин хел воқеаҳо бисёр мешаванд. Тақрибан хато накунам 2 сол пеш як бародармон дар ҳолати бемористон буданд, дар беморхона буданд. дар ҳамон ҳолат як касале хеле вазнин дошт. табибон гуфтанд, ки ин аллакай мурдааст. ҳам дил аз кор монд, ҳам худ аз кор монд. мурда чӣ хел мешавад? ана ҳамон шахсиятам ҳамин хел шуд. вақте нимашаб буд, соати 11 занг заданд, гуфтанд, ки тайёриятонро бинед, омодагӣ бинед, ин аллакай мурд. дар роҳ омадан мегиранд, ки ба наздикии деҳа нарасида ана ҳамон шахсият, ана ҳамон ҷавоне, ки айни ҳол аз дунё гузаштааст, дубора зинда мешавад. қайд мекунад, мепартояд. бас аз хона овардан 2 рӯз пас ин дунёи фониро тарк мекунад. ин ҳам як қуввату тавоноии худованд аст, ки табибон гуфтанд, ки ин аллакай мурдааст. аммо дар ин ҳолат ин ҷавон мурду зинда шуд ва пас аз 2 рӯз боз ин дунёро тарк кард. худованд ба ҳамаи кор қодиру тавоно ҳаст. баъзан суханҳоро, воқеаҳоро мешунавем, бовар намекунем. ҳамон шахсияте ки нақл мекунад, нақлкунандаро мо даштному ҳақорат мекунем. аммо аз даштному ҳақорат чизе фоидае ба даст намеорем. барои ҳамин каме ҳам бошад бо суханҳои худ эҳтиёт бошем, хуб мешавад. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.